ширин назирмадова табиби 60-солаи бемористони марказии ноҳияи фархор соли ҷорӣ ният дошт ба зиёрати маконҳои муқаддаси исломӣ равад ва адои ҳаҷ кунад. Бо ин ҳадаф миқдори пул пасандоз карда буд. аммо шуюи пандемияи коронавирус дар ҷаҳон ва Тоҷикистон ин нияташро барои имсол ба ҳам зад, зеро имсол маросими ҳаҷ низ ба таъхир афтод ва ӯ низ тасмим гирифт маблағи пасандозкардааш барои ҳаҷро дар мубориза бо коронавирус харҷ кунад. манам аз ин маблағ 10,000 сомонӣ ба беморхонаи марказии ноҳияи Фархор, ниқоби барои кормандон, аппаратҳои дорузанӣ барои ҳар як шуъба, доруворӣ, ба ҳама каму костиҳое ки дар беморхонаҳо буданд ёрӣ расонда истодаем. Халатҳои 1 карата, халатҳои бисёр карата, чизе ки лозим аст барои духтурони мо ки бояд аввал мо худро муҳофизат кунем, сарф кардем. Агар мо солим бошем, мо ҷомеаро нигоҳ мекунем. хонум Назирмадова сарфи назар аз сину сол ва хатари сироятшавӣ дар сафи пеши табобати гирифторони коронавирус дар бемористони марказии ноҳияи Фархор аст. ба қавли ӯ дар шароити феълӣ қабл аз ҳама худи табибон ба ҳимоят, махсусан либосу лавозимоти ҳимояти фардӣ ниёз доранд. ин кӯмаки табиб ба табибон дар ноҳияи Фархор дар шумори кӯмакҳое ҳаст ки худи сокинон ба пуштибонӣ аз онҳо ҳар рӯз ба бемористон мерасонанд. ҳар рӯз қариб ки ҳаст, ҳар рӯз ба маблағи 10,000, 15,000, 20,000 ба беморхонаи мо ёрӣ мерасонанд. аз ҳама тараф, новобаста аз дар кадом гӯшаи ҷумҳурӣ зиндагӣ мекунанд, ба мо ёрӣ расида истодааст ва ман ба ин ҷавонмардон бисёр миннатдорӣ баён мекунам. ҳам ба меморон ёрии онҳо мерасад, ҳам ба табибон ёрии онҳо мерасанд, ки мо аз ин бениҳоят хурсанд ҳастем. ин хонуми табиб вокуниши ҷомеаи Тоҷикистон, бахусус мардуми оддӣ дар мубориза ба бемории COVID-19 ва қабл аз ҳама пуштибонӣ аз табибонро ғайримунтазира унвон мекунад. ӯ мегӯяд эҳсос мешавад ки сокинон дар пушти сангари мубориза бо коронавирус ва дастгирии бахши тандурустии кишвар муттаҳид шуданд. ин моро бениҳоят рӯҳбаланд мекунад, бениҳоят дастгирӣ мекунад ки ҳама дар фикри мо ҳастанд ва бетараф нестанд. ҳар як фарде ки ҳис мекунад ин офате ки дар тамоми ҷаҳон ҳаст, ин коронавирус, ҳар як ҳис мекунад, моро дастгирӣ мекунад. ин моро бениҳоят рӯҳбаланд мекунад ва як илҳоми нав мебахшад, як илҳоми тоза мебахшад, як илҳоме мебахшад ки мо натарсида, наҳаросида хизмати табибии худро ба беморон расонем. дар баробари мардуми оддӣ афроди сармоядор ва мақомдорони ҳукумат низ ба бемористону сокинони ниёзманд кӯмак мерасонанд ва ин як бахши хабарҳои расонаҳои давлатист. ҳамчунин созмонҳои байналмилалӣ ва кишварҳои мухталиф феълан ба Тоҷикистон кӯмакҳои зиёди башарӣ мерасонанд. вазорати тандурустии Тоҷикистон ки масъулияти дарёфти кӯмакҳои тиббии ин ёриҳои башардӯстонаро бар уҳда дорад, феълан ҳаҷми умумии кӯмакҳо ва шеваи тақсиму дастрасии он мавод ба бемористону табибонро эълон накардааст.